ассалому алайкум дӯстони азиз, хоҳарони меҳрубон, хуш омадед ба канали мо. дӯстон, чӣ хеле ки мебинед кӯдако бо кору бори худ машғуланд. хостам барои шумо ҳанҳамиро навор кунам. дӯстони азиз, Маша дар больница буд. яке аз духтарчаҳои приёмнаи ман имрӯз ҷавоб мешавад. ба хона мебиёрем. больница аз мо каме дуртар аст. барои ҳамин ман роҳро ҳам ба шумо навор кардам ва як мусиқии тоҷикиро монтаж кардам. гӯш кунед. агар маъқул шуд ё нашуд дар комментария нависед. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. شدم پزمانی رویت مادری جان. هم اندر فراقم ناله داری، به یادی من دلی صد پاره داری. تو هم اندر فراقم ناله داری، به یادی من دلی صد پاره داری. کیسان فرزندتم خاک بر سری من، که عمر در غمی من گریه داری. کیسان فرزندتم خاک بر سری من، که عمر در غمی من گریه داری. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمانی رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمانی رویت مادری جان. شدم پزمانی رویت مادری جان. хоҳарони азиз, дар ин ҷо мо ба таргови центр даромадем. машаро аз больница гирифтам, ба кӯдако обед гирифтем
ва каме магазини Файнро ба навор гирифтам. дар он ҷо детская одежда аксияи калон рафта истодааст. дӯстони азиз, боз дар бораи анъанаи мусиқӣ гуфтаниам. бисёр хоҳиш кардед ки мусиқии тоҷикӣ шавад, лекин дар ҳамаи мусиқии тоҷикӣ авторские права мепурсанд. барои ин авторские права гирифтан бисёр кори мушкил аст. ин ҳам пули қиммат меистад, на ҳар кас метавонад инро гирад. хоҳарони азиз, ман албатта кӯшиш мекунам ки ягон мусиқии хубтар ёбам. боз мефаҳмам, мепурсам аз одамоне ки медонанд, вобастагӣ доранд ба ин мусиқӣ. ва аз шумо хоҳиш мекардам ки касе агар аз блогерзанҳои тоҷик донад чӣ гуна анамин хел мусиқиро ёфтан мумкин, чӣ гуна авторские права гирифтан мумкин, ба ман ҳатман нависед. хоҳарони азиз, ана ҳамин магазинро гуфта будам барои шумо. беҳад чизҳояш арзон. ана ҳамин хел свитшотҳо барои писарбачаҳо 200 рубли, 300 рубли. ба фикрам ин нархи арзон.
азиз, дар ин ҷо як бутики нав кушоданд дар торговый центр Армада, шаҳри Оренбург. духиҳои бисёр аҷоиб, бӯйҳояш бисёр нағз. метавонед харидорӣ кунед, касе аз Армада бошад. як то духии 100 миллиграмма 990 рубл. ҳамаи брендҳо ҳастанд: Шанел, Опиум, чӣ хеле хоҳед вибар мекунед, ҳамаи бӯйҳо ҳастанд. хоҳарони азиз, дар ин ҷо мо ба хона омадем. кӯдакон хоб буданд, хоби нисфи рӯзӣ буд. ва хоҳарони азиз, боз пурсидед ки ба ман кӣ кӯмак мекунад. ба ман падару модарам кӯмак мекунанд. ва ман гуфтаниам ки бигузор падару модари ҳар яки мо ҳамеша сиҳату саломат бошанд ба бахти мо. дар ин ҷо влоги мо ба охир мерасад. доимо сарбаланду хонобод бошед.